салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо анҳамихел як шашлик дар нонро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ба мо лозим аст гӯшти мурғ, пиёз, чеснок, кетчуп, сметана, сухарик ва приправа. Гашни дар аввал мо гӯштҳои мурғро гирифта анҳамихел мегузаронем аз гӯшт майда кунак. Пас он чеснокҳоро ду зуб чеснок истифода борем. Онро низ мегузаронем аз ҳамин ва як дона пиёзро низ мегузаронем аз болои гӯштҳо. Хеле реза мекунему мегузаронем. ҳамин хел гузарондем ҳамашро. Мегирем бо намаку приправа якҷоя карда нағзакак омехта месозем. Мо гӯштро намак накарда будем. Дар ин ҷо намак аз намаки ролтон истифода бурдем. Ман ҳамин хел якҷоя мекунем нағзакак. Пас он илова мекунем як дона сухарик омехта мекунем, як қошуқи калон гӯем сухарик ва якҷоя мекунем. Дар ин ҷо мо истифода кардем 600 грамм гӯшти мурғро ва як қошуқ аз кетчуп меандозему як дона тухм. Боз якҷоя мекунем нағзакак то ба ҳама ҷояш як лухт расидани кетчуп ва тухм. Ба муддати 4-5 дақиқа ҳамин хел якҷоя мекунем бо даставон. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастед. Моро дастгирӣ мекунед. Дар комментария гапҳои нағз менависед. раҳмат барои дастгириҳоятон. аз ҳар яки шумо миннат дорем. ана ҳамин хел ки тайёр шуд ба пишевой пленка мепӯшонему дар холодильник ба муддати 10 дақиқа мегузорем ки дам гирад. ана ҳамин хел 10 дақиқа гузашт. дар ин ҷо аз оби хунук истифода бурда бар қолаб медарорем. ана ҳамин хел дастамонро дар оби хунук тар мекунем. тайёр мекунем. ба шакли шашлик медарорем. ана ҳамин хел тайёр шуд. ҳамаш тайёр шуд. дар тафдон ба муддати 25-30 дақиқа мегузорем ки бипазад. ва дар ин ҷо истифода кардем гашнич ва як донаи дигар пиёз. ана ҳамин хел майда реза мекунем гашничҳоро. метавонед аз укроп истифода баред. ва як дона пиёзро нимашро истифода мекунем. ҳамин хел калон реза мекунем. хеле бомаза меояд. ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. дар ин ҷо ман 3 қошуқ аз сметана гирифтам, 1 қошуқ аз кетчуп. ана ҳамин хел омехта месозем. тайёр шуд. ҳамин хел пухт. на он қадар ба мисли гӯшти гов сурх мешавад. яъне ҳамин хел ранги тилогинро мегирад. ва дар ин ҷо истифода кардем аз нонҳои туннок
намихел мешакем амун сметану кетчупи тайёр кардаамонро якта аз ҳамон шашлики тайёр кардаамон гӯем мемонем ва каме гашнич ва каме аз пиёз меандозем ва мепечонем. ҳамин хел аз мо 6 буд тайёр шуд. 6 нон буд тайёр шуд. ҳамин хел мегирему мебурем мебинем ку чӣ хел шудааст. хеле мулоим бомазза, аз хӯрданаш сер намекунӣ, гӯӣ ҳам мешавад. ҳатман тайёр кунед дӯстони азиз. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад поделиться кунед. шод мешавем. поделиться кунед. ана ҳамин хел тайёр шуд. ба ҳама иштиёитон то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.